Салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, имрӯз мехоҳам дар бораи навигариёи Faberlic ба шумо гап занам. Дӯстони азиз, Faberlic дар ҳамин каталог аксия эълон кардай, яъне касе регистратсия мешава, ай душанбе боша 75 сомон дар счёташ мегзара, ай Россия боша 500 рубл дар счёташ пул мегзара, фақат барои регистратсия шидан. Инчунин ҳозир ман нафареро ки шумода тавсия додистам, ин бонуи зебо дар группаи худаш, яъне дар командаи худаш аксияҳои нав ба нав розыгрышҳо эълон кардагия. Касоне ки дар группаи ҳамин бону регистратсия мешавем, падаркоҳоша ҳозир ман мегӯям ки чи тарако наборое ки дар рӯи экран мебинед, ин тӯҳфаҳо аз ҷониби старши директори компанияи Faberlic Нодира мебошанд. Агар хоҳед дар командаи Нодира пайваст шудан, марҳамат, рақамашон дар рӯи экран. Инчунин агар шумо нав якум бор пайваст шавед, хеле ки гуфтум тӯҳфа 500 рубл мегзарад, то дар Россия бошед, дар Тоҷикистон бошед 75 сомонӣ, ана боз ана хеле тӯҳфаҳорам шумо метавонед ки соҳиб шавед. Ва инчунин нафароне ки 3 каси дигара даъват мекунам ба ин ширкат, соҳиби ана хеле тӯҳфаҳо мешаванд. Хеле ки медонед дар бораи Faberlic ма таъриф накунам мешава, барое ки ҳама натиҷаҳоша худтон аллакай дар YouTube дидагиен ва уже ҷои таърифаш дига намонда. Ба ҳамин хотир барое ки хоҳен дар командаи беҳтарин дар Faberlic кор кунен, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экранай. Хеле ки гуфтум аксияҳои беҳад хуб доранд, медроен регистратсия мешем, фоидаша ҳатман мебинем. Дӯстони азиз, ин саҳар борон борид, ҳаво салқинак хушо шуд, дар ҷои туяй, дар ҷои туй. дӯстони азиз, имрӯз борон, ҳавои беҳад салқине ки 3 моҳ хеле ҳаво набуд, дела 4 моҳ 5 моҳ ҳам бигем. ин сол беҳад гарм буд ку хеме фортапиёда бирай. шобино борон, пробка, саго. Сагои сагин аст яши. Сагое ки дига меган ки хеле не. Ина топтар шуда. Дӯстои азиз, азизи качествои телефони фаромад. Мо омадем дар таги наҷа ба ҷо шидем, ҳамха борон задеста. У парайра бояд мо бигзарем. Успед на ман мегум агар у сужа мегзастем ҷа навесо буд, хеле чӣ намештаг мона. Яки ждат кардан дар курси. Таптар шудем. Китфон да бороно ре. Остон ре. Бигзарем мо бояд. Инем 43 да мо шишта будем барои банкомат пул гирифтем. Ҷа да фромада будем. Ам 43 намефромадем соз буд. Мерафтем боло нафромадем. Ина бине. Ирӯз медоне чандумай? 27 август. ба фикрам нас ждёт суровая зима. Он ин духтарави чӣ зур омада бошад ҳами тарис шуда. Бехай пас шава бабра. Либосушо таптарш. Чор моя борон задай. Таёши чӣ гап набудай, собунош проблема. Собунисиё. Анам хад дӯстои азиз, уже дар Тоҷикистонам боронгариё сар шидам. И духтар дар таи боронай. Бо бачимадан. Бачимадан. Ана ё зур кардиян, шиваки рафт. Тиу-тиу. Тиу-тиу. Ҳар кас чизи хишаяи памплинои тозон чико. Ам хад дӯстои азиз, ман заряд нарам, полни зарядм тамом шудагия. Вапше ягон грамм заряд нест. Бохе агон ҷои соз биёрад ҳа. Ина бине. Тамошо куне подписчи кун. Дар рӯзи борони одамонро инҷо меёрад. Шумо намича потку буд фар намеша. Ман касофтом ғиш кайсам. Дӯстони азиз, чӯ экрани меқад ширкинай. Ёҷа сафидем тамича. Короче, курпачора ман барои ҳамин ҳавлӣ гуфтум. Оли ба ҳазурай меҳмонхонаи ма. Моли дар кухни маҳкам шудагим.
Джора баъди стяжка кадан хеле маҳкам кардагиан розеткаҳоро мебинед. иҷа гала кор дора. Поли цемент буд. Иран ами наусухта будем кӯдухтаро. Анака поли нами поли ҳамира мо рафтем ламинаткови. Поли хеле буд. Времени айко ами сухтемша. И медонед чанд ба чанд 4:30 ба 7:30 кухнимо. Ина. Инҷаш 4:30, инҷаш 7:30. Вақте кухниро мо сохтем саростима ами полша ҳавор кардем. Чӣ медозам як хафак медозам бай болош линониум ам хеле короче. Кандем бо ҳамаша гирифтем. Плинтус. Анакоз мо мехоҳем ки иҷада плитка кунем. И хона давли ягала расход дар кора дӯстои азиз. Фаҳмиде? И хонада чи расход дар кора? Полиш баъд ҷои мебелиш хоб холӣ ай. Витишка истодаги ҷои мебелиш овпо ҳамаш омадаги и ҳавли ай. Ҳамун кухни пештарамонай нигоҳ кунем. Мара меган чӯ қа розетка бисёр дорин? Мара рамоналиф деге ки барои розетка фақат ҷангай зарядмонӣ амаги 2 4 6 8 9 яти дига даги 10 розетка кадаги ки ҷанг нашавад дига. Иҷа ҷои диван буд ку анака дӯсто иҷа ҷои кухни бояд шава. Г ҳарфи Г чапана кухни бояд шава. Некёли кор бисёр хай оста мебинем. Ҳозир садияе нами байшай. Ин плиткаш 2000 сомон мешдай. Квадрати заминаш медонед чанд квадрат? 17 квадрат ай. Плиткаш 2000 сомон меша. Соскунишам 2000. Устуҳое ки кор кардестиан мо да у хона ва ё чи рафтагиан, дарс рафтагиан, ана камтар серкортаран. Мо гуфтем мо камак биё аввал иҷара кунем, баъд дальше иҷабре гуфтанд майли мо тамом кунем. Плиткара кадем, баъд оста чира мекунем? Абой выбор кардагима, баъд кухнира хаймаш мода нишон медиҳем. Аму кухни гарнитурое ки мада мефора духтароли сураташа вонум. Гарнитуре мефорама ки мефора табген. Рангам курпачао 7,500 сомон да Саодат мактуб ва илтимос 7,500 ма якҷо мехарам. Кухни гарнитуре ки дастак надошта бошад. Хаз нишонто метам бинед. Дӯстони азиз, инаи намуд кухниҳо уже моддада нестанд. Он солҳои 5 сол пеш моддада буданд. Уже ё мода рафтестиян. Ана хеле вообще мада намефора дастак дор. Ин дастак бояд абсолютно надошта боша. Ёра ма тикток гирифтам просто барои шумо нишон додам. Ана бинед ҷои маддада чихе кухничаи чи сохтиян. Дастак ами шкафо бояд умуман надошта боша. Ана хеле бояд боша. Лекин қаяки маълума ки хела қиммат меғалта хеле кушода шава кам не. Химонда чихела ҳар минут мекушо и аминда ба фикрам вайрон меша системаш. Ана цветаш боядам хеле матви бошада. Я қасди не матви анам хе дарошӯй шава. Ақаллан мегум. Лекин намедонам ки чанд сум мешава дӯстои азиз. Мехоҳам ки анам хеле боша. Ҳамаи оборудованияш ай Samsung боша. Бисёр чӣ мехоҳӣ бигӣ. Не ки кухни значит я 3 сол асос мешавада дӯстои азиз барое ки и корро қадар вақт талаб мекунанд. Не ки дар кухни ма стиралка намемонам ба хотире ки дармо калидори баня ва душевой астай стиралка ҷошсозай. Ана шкафошам боядам хеле инами мефорама дӯсто. Чихед сафеди хушрӯай. Материалша бинем майда чака ине ки цветшам хушрӯ. Баъд ина ягон дастак пастак лишни надора ки биканам брава ба ҷош безиб шава. Баъд духовкаям хеле мехоҳам. Встроенная духовка. Хай мебинем ака дӯстоира оста асос кардан дар кор. Пошагово як пул дар кор аида. Чӣ қадар вложит кардан дар кор. Ана ойлико бигирам ба полни тайёр мешавада. Анам хеле мефорамам. Матве боша бо хубтар. Ана не ки аними чизаш дар кунҷак набошад. Дар ҷои кушоди удобне бошад. Ҷои посудашавиш, кушодашавиш анам хе боша желательно. Охо бо мода ами чизои арзон мекунем, тез вайрон мешавад. Дастакош мекана мерава кушодашавакош вайрон мешаванд. Лекин ан хеле боша беҳад хуб. Интересно
آرزو ما قبل هم نداریم نه که می‌دریم یعنی مود کухنی‌ها رو ویبر میکنیم که نرخشون 10-15 هزار سومون کمی کمش 10-15 هزار سومون. ما قطعی آدم در اینستاگرام گپ زدم 2600 سومون گفت столешница فقط حساب کرده میشه و این می столешница روی میستول بغیر او مبلوش خلاصه پلانو وزبین دوستای عزیز نه که بیوجت کم برای همین حاضرش تو فقط تماشا میکنیم ویبر میکنیم و استاش ما میبینه که چی میشه و کخنی پرستو یک میشه و میبینه که کخنی 1000 سومونه تیار شده